Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай ин бего турнири Eagle FC 43 баргузор мегардад ки дар он варзигари тоҷик чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов зидди варзигари испанӣ Энок Торес муҳориба мегзаронад ва дар ин навор мо ба шумо маълумот медиҳем ки соати чанд ва дар куҷо шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бе пул тамошо карда метавонед. Ба ҳамин хотир дӯстон, моро танҳо бо лайк дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. чӣ хеле ки дар боло қайд кардем дӯстон, аллакай ин бегоҳ яъне бегоҳи 10 декабр дар шаҳри Москва турнири калони Eagle FC баргузор мегардад ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ мешавад. муҳорибаи асосии турнир, ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Меҳдӣ Дакаев ва Довталаб Маккашарип Зайнуков хоҳад шуд. аз дуюм муҳорибаи асосии турнир боша, ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Фаридун Одилов ва Довталаб Энок Торес хоҳад шуд. варзигари тоҷик Фаридун Одилов рекорди 11-2 дорад ва ӯ чемпиони пешинаи GFC дар вазни ним вазнин ва чемпиони ҳозираи Eagle FC дар вазни миёна аст. рақиби ӯ варзигари испанӣ Энок Торес боша рекорди 26-10 дорад ва ӯ чемпиони пешинаи Беллатор аст. ва акнун Энок кӯшиш мекунад ки камарбанди Фаридунро соҳиб шуда чемпиони нави Eagle FC шавад. ҳамчунин ногуфта намонад ки ғолиби ин муҳориба бо Александр Шлименко вомехӯрад. ҳар дуи ҷангуаро вазни даркориро карда тавонистанд ва шаби гузашта онҳо муҳорибаи рӯбарӯи хеле гарму ҷӯшон гузаронданд. акнун онҳоро муҳориба интизор аст то ин ки беҳтарини худро муайян кунанд. дар турнири Eagle FC 43 ҳамагӣ 12 муҳориба баргузор мегардад ва чӣ хеле ки гуфтем, муҳорибаи Фаридун ва Энок дуюм муҳорибаи асосии турнир мешавад. турнири Eagle FC 43 аз соати 18:00 ба вақти Москва ва 20:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. акнун дӯстон мегзарем ба қисми асосии навор ки ҳамаи мо шумо ҷамъ омадаем. дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад? пахши мустақими ин турнирро дар телеканали Матч Боец шумо метавонед тамошо кунед. телеканали Матч Боец ҳамаи муҳорибаҳои ин турнирро нишон медиҳад ва шумо метавонед ки турнирро аз аввал то охир бе ташвиш дар телевизор ва ё ин ки телефону компютерҳои худ тамошо кунед. ҳамчунин мо боз дигар силкаҳои пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали худ мегузорем ва шумо метавонед ки ба ҳамон силкаҳо даромада пахши мустақими ин турнирро тамоман бе пул тамошо кунед. силкаи телеграм канали Паҳлавон дар описани видео ва ҳамчунин дар якум комментарий закрепитшуда. агар ягон чиз нофаҳмо бошад дӯстон, дар комментария нависен. мо кӯшиш мекунем ки дар саволи шумо ҷавоб гардонем. ҳамчунин дӯстон, биён якҷоя варзигари тоҷик Фаридун Одиловро дар ин муҳорибаи хеле муҳим якҷоя дастгирӣ мекунем. дар комментария ҳамин навор Фаридун ба пеш нависен ва ҳамин гуна дӯстон, мо ба Фаридун дастгирии худро нишон медиҳем. ҳатман дар канал обуна шавен, худтонро эҳтиёт кунед то боздид хонободу сарбаланд бошед.